Поздравляю, приятель. Ты в UFC. Сразу до топ-5 муорибан наметан. Ман мумкин ягон сол пас, як сол пас мумкин барои чӣ не. Ман мисол Амрико рафтам, маямам хеле мегуфтам ваҳ ёи хеле хеле, лекин рӯзое ки спарринг мешуд, рӯзое ки чӣ ҳама байцои UFC мо кадшон кор мекардем, набуди хеле ки мисол мо 100% занан 50 на 50 60 ба 40 буд ки мо мезадем, буд ки ваё мезадам. ва ман хеле муошира кардам дар худам, дар сари худам, дар фикри худам ки ҳамая зада мешавад, ҳамая.